دوستانی عزیز سلام. دیروز در چمپیونات‌های بهترین اروپا بازی‌های جالب برگزار شدند. امروز ما درباره مهمترین و شوق‌آورترین بازی‌ها صحبت می‌کنیم. کدام دسته غلبه کرد که بهترین بود و کدام کلوب باز مشکلی داشت. همه این رو همینجا محاکمه می‌کنیم. و دوستان اگر خواهید که تا بازی‌ها رو با کیفیت بلند تماشا کنید پس با تلگرام من ابونه شوید، زیرا امروز در آنجا ما اولا بازی بارسلونا با آلاویس رو، آرسنال مان سیتی و میلان رو پخش مستقیم با شما نشان خواهیم داد. ссылка تلگرام کانال در اپیسن این ویدیو. اکنون اگر اونجا با حضور شنید ما باشیم سر میکنیم. نوتینگهم فорест боз як рекорди таърихии худро такрор кард. даста дар даври 24 апрел брайтонро бо ҳисоби бузурги 7-0 шикаст дод. бори охир онҳо ин қадар гол зада буданд соли 1995 дар бозӣ бо шеффилд Wednesday. қаҳрамони асосӣ Крис Вуд, ӯ дар ҳамагии 37 дақиқа хет-трик кард ва бо 17 гол ба ҷои сеюм дар байни беҳтарин голзанҳои АПЛ баромад. аз ӯ танҳо Эрлинг Холанд 18 гол ва Муҳаммад Салоҳ 21 гол бештар заданд. Энтони Эланга низ хеле хуб бозӣ кард, паси головар дод ва ба ғалабаи калон кӯмак расон. барои Нотингем ин танҳо як пирӯзӣ нест. дастаи Нуну Санту нишон дод ки ҳар рӯз пеш меравад ва ҳатто бо он ки ҳайати пурқувват надорад метавонад барои ҷойҳои баланд мубориза барад. Крис Вуд ҷавонӣ мекунад ва на дуввумин балки аввалин бор 17 гол дар як мавсим, хет-трик дар 37 дақиқа дар байни се голзани беҳтарини АПЛ ки инро интизор буд. ман фикр мекардам ки пас аз бохти калон аз Борнмут Нотингем дигар хуб бозӣ намекунад, вале не, онҳо ҷавоби шадид доданд 7-0. ин дигар дастаи оддӣ нест ки фақат барои боқӣ мондан дар лига мубориза барад. агар Арне Слот Ливерпулро наҷот намедод, ман фикр мекунам ки мо имсол метавонистем боз як афсонаи монанди Лестери соли 2016 ро бинем, вале ин дафъа бо номи Нотингем. ва Санту кори бузург кард. ӯ на танҳо бозии даставиро беҳтар кард, балки атмосфераи хубе сохт. даста на он қадар пурқувват аст, вале онҳо ба худ бовар доранд ва ҳамин чиз натиҷа медиҳад. хулоса Нотингем як мавсими афсонавӣ дорад ва Крис Вуд соли тиллоии худро мегузаронад. ин дарахти кӯҳнаи бритониё бори дигар сабз шуд ва ин тамошои ҷолиб аст. дар даври 24 апрел Эвертон бо ҳисоби 4-0 Лестерро шикаст дод. ин ғалаба барои Эвертон хеле муҳим буд, зеро онҳо бо ин пирӯзӣ дар ҷои амон аз хориҷ қарор гирифтанд. ҳодисаи таърихӣ дар шурӯъи бозӣ рух дод. дар 11-умин сония Абдуллаи Дукуре бо кӯмак аз дарвозабон Ҷордан Пикфорд аввалин голи бозиро зад. ин гол як рекорди нави Эвертон барои зудтарин гол дар таърихи Премер-лига шуд. дар ин бозӣ Бету 2 гол зад ва Илиман Ндией боз як голи дигар овард. аммо Лестер таҳти роҳбарии Руд ва Нистерлой боз шикаст хӯрд. ӯ дар 9 бозии охир 8 маротиба бохт ва ҳолаташон дар мубориза барои нигоҳ доштан дар АПЛ бисёр душвор шудааст. вақте ки онҳо бо Арсенал рӯбарӯ мешаванд, шояд вазъияти тренер пурсуҷо шавад. Давид Моес ҳақиқатан як мураббии бузург аст. Эвертон ҳоло 3 бозӣ пайдарпай ғалаба карда, ҳоло 10 хол аз ҷои хориҷ дур аст. агар ҳамин хел пеш равад, шояд дар мавсими оянда дар стадиони нав шод шаванд. ҳақиқатан Давид Моес як мураббии бисёр камарзиш буда, бояд бештар эътироф шавад. шояд вақти он расида бошад ки ӯро сэр Давид ном гирем. дар бораи Ван Нистерлой вазъият сахт аст. 8 бохт аз 9 бозӣ. агар ҳамин хел давом кунад, Лестер дар рӯи роҳ ба Саутгемптон мерасад. агар ин хел бошад, ман ҳайрон намешавам агар ӯро пас аз ин шикаст хориҷ кунанд. ман фикр мекардам ки таъини Руд ба ин даста шубҳаовар буд. мураббии ношинос барои дастае ки бояд аз паридан ба чемпионшип халос шавад, ин хатарнок аст. вале Лестер ҳоло ҳам имкони боқӣ мондан дар АПЛ дорад. шояд вақти он бошад ки Шон Дайчро даъват кунанд. Ливерпул боз як ғалабаи муҳим ба даст овард. дар бозии даври 24 онҳо Борнмутро бо ҳисоби 2-0 шикаст доданд. 2 голи Муҳаммад Салоҳ 3 имтиёз овард ва ҳамзамон ӯ таърихи футболи Англияро навишт. дар дақиқаи 3 ӯ пеналтиро бехато зад. баъд дар қисми дуюм боз як гол зад ва пирӯзиро таъмин кард. ин 2 голи Салоҳ ба ӯ имкон дод ки аз рӯи шумораи голҳо дар таърихи Премер-лига аз Фрэнк Лемпард гузарад. ҳоло дар ҳисоби ӯ 178 гол аст ва танҳо 6 гол боқӣ мондааст то ба 5 голзани беҳтарини лига ворид шавад. Ливерпул 56 имтиёз гирифт ва акнун аз Арсенал 9 хол пеш аст. ин даста 9 бозӣ пайҳам шикаст нахӯрдааст ва танҳо як маротиба дар ин мавсим мағлуб шудааст. 14 сентябр аз Нотингем форест. бозии навбатии дербии шаҳрӣ бо Эвертон 12 феврал.
бозии бисёр душвор буд. Шояд ба назар расад ки ғалабаи 2-0 осон ба даст омад, вале дар асл Бортмунд яке аз дастаҳои пурэнергияи лига аст. Томи бозӣ давидан, мубориза бурдан, фишор овардан. Ҳатто вақте бозингарони онҳоро иваз мекардан, чунин менамуд ки онҳо барандан, на бозанда. Ҳар дуи даста лаҳзаҳои хатарнок доштанд. Пеш аз голи дуюми Ливерпул, Ҷастин Кливерт метавонист ҳисобро баробар кунад. Агар ин кор мешуд, бозӣ тамоман дигар хел мерафт. Лекин футбол ин аст, агар ту назанӣ, ҳарифат ба ту гол мезанад. Макалистер ӯро метавонистанд аз майдон хориҷ кунанд. Салоҳ тақрибан томи бозӣ намоён набуд, вале дар лаҳзаи муҳим 2 гол зад. Алисон бошад боз як дафъа нишон дод ки чаро ӯ яке аз беҳтарин дарвозабонҳои ҷаҳон аст. Брэдли низ кори хуб кард. Пас аз баромадани Трент дар муҳофизат сахт кӯмак расон. Дар дақиқаи 92 ӯ бо Семеньо дуэли сахт дошт ва пирӯз шуд. Пас аз ин Ван Дейк, Конате ва Алисон омаданд то ӯро табрик кунанд, нишон доданд ки ба ӯ бовар доранд. Салоҳ боз як бозиашро бо рекорд ҷамъбаст кард. Барои панҷумин бор дар як мавсим беш аз 20 гол зад. Танҳо Ширер, Анри, Агуэро ва Кен аз ӯ бештар чунин карданд. Агар ба ин мавсим нигоҳ кунем, агар на Салоҳ, пас кӣ бояд туби тиллоиро гирад? ПСЖ боз як пирӯзии бузург ба даст овард. Даста дар бозии даври 20-уми Лига 1 Брестро бо ҳисоби 5-2 мағлуб кард. Қаҳрамони асосии бозӣ Усман Дембеле ӯ 3 гол зад ва нишон дод ки дар соли 2025 дар ҳолати хуб қарор дорад. Акнун ӯ дар 6 бозии охир 11 гол задааст. Ин дуввумин бозии пайдарпай ӯ бо Хет-Трик аст. Пештар ӯ дар Лигаи Чемпионҳо 3 гол ба Штутгарт зада буд. Голҳои Дембеле ба ПСЖ кӯмак карданд ки бозиро ба фоидаи худ анҷом диҳад. Ӯ дар дақиқаи 29 ҳисобро кушод ва пас аз танаффус боз 2 бор 57 ва 62 дақиқа гол зад. Брест як голи ҷавобӣ зад, аммо Гонсало Рамош дар дақиқаҳои охир дубл кард ва пирӯзии ПСЖ-ро таъмин намуд. Ҳоло ПСЖ бо 50 хол дар ҷои аввал аст ва аз Марсел 13 хол пеш мебошад. Брест дар ҷои 8 қарор дорад ва барои ҷои худ дар мусобиқаҳои аврупоӣ мубориза мебарад. Усмон Дембеле дар ҳолати олӣ қарор дорад. Ростӣ, ман дигар умед надоштам ки рӯзе мерасад ки ӯ пайваста ба дарвоза зада гол мезанад, вале хатогӣ кардам. ӯ дар 2 бозии пайҳам Хет-Трик кард ва ин аллакай сатҳи хеле баланд аст. Агар ӯ аз аввал бештар устувор мебуд ва бе ҷароҳат бозӣ мекард, кайҳо метавонист барои туби тиллоӣ рақобат кунад, вале характери ӯ сус буд ва осебҳо намегузоштанд ки истеъдодашро пурра нишон диҳад. Ҳоло ӯ хеле хуб бозӣ мекунад ва ин хеле хушҳолкунанда аст. Ман ростӣ фикр мекардам ки пас аз Барса ва соли аввали номуваффақ дар ПСЖ Дембеле дигар ҳамчун футболбози сатҳи баланд ба худ намеояд, вале шукр ки хато кардам. Ҳоло ӯ на танҳо дар ҳуҷум хуб аст, балки ҳатто дар мудофиаам кор мекунад. ПСЖ низ хеле хуб пеш меравад. Одатан онҳо дар моҳҳои феврал-март даста рӯ ба поёнравӣ меоварад, аммо ҳоло баръакс, онҳо форма мегиранд ва ба назар мерасад ки барои давомнокӣ дар Лигаи Чемпионҳо омодагии ҷиддӣ доранд. Ман барои ПСЖ хурсанд ҳастам, аммо бозиҳои асосӣ ҳанӯз дар пешанд. Дар Лигаи 1 онҳо ҳамаи чизро исбот карданд. Ҳоло вақти нишон додани худ дар Аврупо расидааст. Атлетико дар даври 22-уми Ла Лига Малёркаро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. Дар дақиқаи 26-ум Самуэл Лино ҳисоби бозиро боз кард. Баъд дар вақти иловашуда дақиқаи 93-ум Антуан Гризман голи дуввумро зад ва ғалабаи комили дастаи Диего Симеонеро таъмин кард. Бо ин ғалаба Атлетико 48 хол гирифт ва танҳо 1 хол аз Реал Мадрид ки ҳоло пешсафи лига аст қафо мемонад. Бозии ояндаи онҳо маҳз бо Реал хоҳад буд. Атлетико боз ҳам дар дақиқаҳои охир гол зад. Дар ин мавсим дастаи Симеоне аллакай 15 голи худро пас аз дақиқаи 90 задааст ки нишон медиҳад ки чӣ қадар онҳо то лаҳзаи охирин мубориза мебаранд. Ин бозӣ барои Диего Симеоне боз як воқеаи таърихӣ шуд. Ин 500-умин бозии ӯ ҳамчун сармураббии Атлетико дар Ла Лига аст. ӯ аввалин мураббиест ки ин миқдор бозиро дар як клуби испанӣ роҳбарӣ кардааст. Атлетико дигар мутахассиси голҳои охир шудааст. 15 гол пас аз дақиқаи 90 ин даста то дамидани садои финалӣ ҳеҷ гоҳ ором намешавад. Симеоне мураббии таърихӣ 500 бозӣ бо як клуб ин рекордест ки ҳатто дар Ла Лига ҳеҷ кас ба он нарасидааст ва муҳимтар аз ҳама дар аксари онҳо дасташ ғолиб шудааст. Ва дар бораи бозингарон Конор Галахер дар ним соат бештар туп гирифт назар ба Коке ва Бариус дар 3 бозӣ. Мантиқан бояд дар маркази майдон Галахер ва Де Паул бозӣ кунанд. Умедворам ки Симеоне ҳоло дигар бо фармон не, балки бо меҳнат ба бозингарон имконият медиҳад.
Реал Мадрид дар бозии 22-ми Ла Лига ногаҳон аз Эспаньол бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд ва силсилаи ғалабаҳои худро дар тамоми мусобиқаҳо қатъ кард. Ин аллакай сеюмин бохти даста дар мавсим аст, дар ҳоле ки дар тамоми мавсими гузашта онҳо танҳо як бор мағлуб шуда буданд. Бозӣ барои Реал аз аввал хуб оғоз нашуд. ҳимоятгари даста Антонио Рудигер дар дақиқаи 15 ҷароҳат бардошт ва маҷбур шуд ки майдонро тарк кунад. Пас аз чанд дақиқа Винисиус Жуниор гол зад, аммо онро бекор карданд, чунки довар фоли Килиан Мбапперо дид. Лаҳзаи асосии бозӣ дар дақиқаи 60 рух дод. ҳимоятгари Эспаньол Карлос Ромеро дар контратакаи Реал бо як ҳаракати сахт Мбапперо аз по зад, аммо довар танҳо корти зард дод. Баъд дар дақиқаи 85 ҳамин Ромеро ягона голро ба сама расонд ва ба дастааш ғалаба овард. Ҳарчанд Реал ҳанӯз дар ҷои аввал аст, Атлетико танҳо як имтиёз ақиб мемонад. Акнун дастаи Анчелоти 5 феврал дар чорякфинали ҷоми Испания бо Леганес бозӣ мекунад ва 8 феврал дар Сантьяго Бернабеу бо Атлетико рақобат хоҳад кард. Реал боз исбот кард ки мушкилии асосии онҳо надоштани нақшаи мушаххас дар бозист. Бале, метавонем доварро гунаҳгор кунем, метавонем бигӯем ки голи Винисиусро бекор карданд ё он ки фоли Ромеро бисёр дағал буд. Вале ростӣ гӯем, Реал имрӯз сазовори бохт буд. Анчелоти мисли ҳамеша ивазкуниҳоро то дақиқаи 80 интизор шуд. Гюлер ҳаст, Эндрик ҳаст, лекин чаро онҳоро ба майдон набаровард? Даста аз ҳамон дақиқаҳои аввал мушкилӣ дошт, вале мураббӣ ҳеҷ коре накард. Фикр мекунам ки Анчелоти Чуамениро ба як ҳимоятгари марказӣ табдил дода нест. Шояд Реал намехоҳад бозингари нав харад. Барои дигар фаҳмондани ин тасмим роҳе нест. Родриго вақте ки аз тарафи чап бозӣ мекунад, як бозингари дигар мешавад. Вақте ки ӯро дар тарафи рост ё марказ мегузоранд, тамоман дигар аст. Вале имрӯз новобаста аз ин беҳтарин ҳамлагари даста буд. бадтарин чиз ин аст ки вақте Винисиус ва Мбаппе якҷоя дар майдон ҳастанд, Реал комилан бенақша бозӣ мекунад. Ин ду бозингар беҳтарин ҳастанд, аммо якҷоя ҳеҷ идеяи ҳамла вуҷуд надорад. Шояд вақти фурӯхтани яке аз онҳо расидааст. Дар охир довар чанд хато кард, ин рост аст, вале гуноҳи асосӣ дар гардани Реал аст. Бенақша, беивазкунӣ, бе ҳеҷ фикри нав. ҷомҳо муҳиманд, вале кай Реал бозии зебо нишон медиҳад. Ба ҳамин тамом варидарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбордорон дар паноҳи Аллоҳ.